вазирати умури дохилии Тоҷикистон эълон кард, ки Шарофиддин Гадоев, яке аз муассисони гурӯҳи 24 як созмони мухолифи давлат, ба Душанбе баргаштааст. Вазорат бо нашри изҳороте дар вебсайти худ дар рӯзи 15 феврал гуфт, Шарофиддин Гадоев, зодаи ноҳияи Фархори вилояти Хатлон, ки муваққатан дар шаҳри Эндховени Ҳолланд зиндагонӣ мекард, рӯзи 15 феврал ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар Душанбе ихтиёран ҳозир шуда, изҳор намуд, ки ман аз кирдорҳои кардаам пушаймонам, ихтиёран бо хатсайри Москав Душанбе ба ватан баргаштам. Тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба кирдорҳои ман баҳои ҳуқуқӣ дода шавад. Шарофиддин Гадоев, ки пайваста дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард, ба қочоқи мошин ва сохтакорӣ муттаҳам мешавад ва дар ҷустуҷӯ қарор дошт. Шароити бозгашти Шарофиддин Гадоев маълум нест. Модарашам ба Радиозодӣ гуфт, ки дар бораи бозгашти писараш ба Душанбе ҳеҷ хабаре надорад. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон тахминҳо дар бораи истирдод ва бозгардонидани маҷбурии Шарофиддин Гадоевро рад кард. Дар дафтари матбуоти вазорат ба Радиозодӣ гуфтанд, Гадоев на маҷбурӣ, балки бо ихтиёри худ ба Тоҷикистон баргаштааст. Дар дафтари матбуот гуфтанд, ӯ дар Кофтков буд, аз ӯ баъзе чизҳоро мепурсанду тамом. Шарофиддин Гадоев тақрибан 7 сол пеш тарки Тоҷикистон кард ва гуфт, ки атрофиёни афроди қудратманд дар ҳукумат тиҷорати ӯ ва Умарали Қувватов, раҳбари пешин ва кушташудаи гурӯҳи 24-ро дар Тоҷикистон ғасб карданд. Худаш мегуфт, ки дар Испания паноҳандагии сиёсӣ гирифтааст. Мақомоти Тоҷикистон ӯро ба сохтакорӣ гумонбар дониста ва аз ҳукумати Испания дархости боздошт ва истирдоди ӯро карданд. Аммо додгоҳи шаҳри Мадрид дархости Тоҷикистонро рад намуд. Ӯ соли 2018 эълон кард, ки дар Ҳолланд ҷунбиши наверо бо номи Ислоҳот ва рушди Тоҷикистон таъсис додааст. Дар баёнияи ҷунбиш гуфта шудааст, ки ҳадафи онҳо бунёди як кишвари озоду демократӣ мебошад. Шарофиддин Гадоев баъдан ба сафи созмонҳои мухолифи давлат дар хориҷ пайваст. Гурӯҳи 24-ро додгоҳи олии Тоҷикистон гурӯҳи экстремистӣ эълон кардааст. Чандин нафар бо иттиҳоми узвият дар ин созмон ба зиндон маҳкум шуданд.